26 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Ваҳдат ба фаъолияти боз як корхонаи саноатӣ ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Зиннатгач оғоз бахшиданд. иншоот дар доираи корҳои ободонӣ ба истиқболи шоиста 35-мин солгарди истиқболи давлатӣ аз ҷониби гурӯҳи соҳибкорони ватанӣ бо роҳбарии Абдувоҳид Раҳимов сохта шуда собит мекунад, ки соҳибкорон дастгириҳои давлат аз бахши хусусиро хуб истифода мекунанд. мақсади мо соҳибкорон аз таъсиси корхона дар он аст, ки барои сокинон ҷойҳои корӣ фароҳам оварда шавад, маҳсулоти ватанӣ зиёд гардад ва шаҳрвандони мо ба масъолаи сохтмонии хушсифати ватанӣ дастрасӣ дошта бошанд. ин ташаббус ва дастгирии роҳбари давлат аст. мо соҳибкорон аз ин таваҷҷӯҳ ва дастгирӣ бояд самаранок истифода намуда дар рушд ва ободии ватани худ саҳм гузорем. дар корхона бо истифода аз конҳои амалкунандаи ҳудуди шаҳри Ваҳдат гачкардон, ғӯрагачҳо, ранг, намудҳои шириши тахтасангҳои ба обу намнокӣ тобовар ва дигар молҳои ивазкунандаи воридот мутобиқ ба талаботи стандартҳои дохилу хориҷ истеҳсол карда мешаванд. хеле шодам, ки имрӯз пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои мо соҳибкорон имтиёзҳои зиёд додааст. мо метавонем аз ин истифода бурда фаъолияти худро пеш барем. иттилоъ дода шуд, ки 75% ашёи хом аз дохили кишвар дастрас мегардад. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Зиннатгач бо тавлиди 14 номгӯи маҳсулот аз ҷумлаи калонтарин корхонаҳои саноатӣ дар шаҳри Ваҳдат аст. мо ҳамеша кӯшиш менамоем, ки ба шаҳрвандон маҳсулоти дорои сифати баланд пешниҳод намоем. пас аз хона намудани талаботи бозори дохилӣ нақша дорем, ки содироти маҳсулотро низ ба роҳ монем. шаклу андозаҳои гачкардон гуногун буда ба гармӣ ва намнокӣ тобовар мебошанд. ин маҳсулот дар таъмиру ороиши девор ва сақфи иншооти гуногун васеъ истифода мегардад. хатҳои технологии насли нави истеҳсоли кишварҳои пешрафта буда иқтидори лоиҳавӣ дар як сол 1 миллион гачкардон ва 50 тонна маҳсулоти дигари сохтмониро ташкил менамояд. мутахассисон ашёи хомро қабл аз коркард бо истифода аз муосиртарин дастгоҳу таҷҳизот санҷида сипас барои истеҳсолот пешниҳод менамоянд. ин раванд эътимод ба сифат ва рақобатпазир будани маҳсулотро бештар мекунад. мо бо истифода аз ин шароит метавонем, ки маҳсулотро пеш аз истеҳсол пурра санҷиш намоем. ин ба мо имкон медиҳад, ки ба сифати хуби истеҳсолот ва дар бозор рақобатпазир будани он боварӣ комил дошта бошем. дар шароите ки сохтмон дар Тоҷикистон бо сурат рушд мекунад, бунёди чунин корхонаҳои саноатӣ аҳамияти хеле бузург дорад. пас аз ба фаъолият оғоз намудани иншоот 40 сокини маҳаллӣ бо кор таъмин шуда, ин шумора ояндаи наздик ба 100 кас расонида мешавад. бунёди корхонаҳои саноатӣ ва ҳамаи ободиҳое ки имрӯзҳо дар ватани азизи мо мешаванд, ин натиҷаи заҳмат ва талошҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад. мо ҷавонон аз пешвои худ ифтихор мекунем. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иқдоми гурӯҳи соҳибкоронро дар самти бунёди иншооти нави саноатӣ, ки дар татбиқи ҳадафи чоруми миллӣ саноатикунонии бо суръати кишвар нақш мегузорад, муҳим арзёбӣ намуда иброз доштанд, ки ин тадбир ба истифодаи васеъи захираҳои табиӣ, баландбардоштани иқтидори истеҳсолӣ, коҳиши вобастагӣ аз воридот, муҳайёсозии ҷойҳои нави корӣ, рушди иқтисод ва дар маҷмӯъ ба баландбардоштани сатҳи некуаҳволии мардум заминаҳои воқеӣ мегузорад.